ушидум намедона ӯ майзада айғами ушидум чанде ёдиш мекунам хиёната пеши рум илтимос хаб кабара дига чизе нагум намедони ту сабаби дур будан ай ту чӣ буд намедони ту и ҳамаш ба хости дил набуд чанде ёду мекунӣ медонум месӯзӣ ву месӯзонӣ ман хатит кардам бозӣ оҳта бадай бозигар ба ишқ бозӣ кардӣ ба дил бозӣ кардӣ дигарера розӣ кардӣ оҳта бадай бозигар ба дил бозӣ кардӣ ба ма бозӣ кардӣ дигарера розӣ кардӣ ай дури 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 нигоҳ мекунам тама хандае нашидам ду дили захми тама пора пора мешавам вақте набинам тама баъди и қадар коро медонам намебахши ман ай дури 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 нигоҳ мекунам тама хандае нашиди ду дили захми ман пора пора мешавам вақте набинам тама баъди ӯ қадар корои ту намебахши ман намехом ай ту дур будан ҷонум ба лаб расид и дил месӯза барои ту ба қадрит нарасид девона мешам кадом рӯз ай фикри ту шаҳром намемона и дил намешава ором нарасен ма монен камтараки дига бо пиён шам нарасен ма ки дилам мекафа ай дарду ғам кошке бороне бизана ҳамара тоза куна чашмома кур куна дига ошиқ накуна намехом бинам сӯхтани тура дар оташи ғам намехом бинам ғам хӯрдани тура бо чашми нам ман набудам дар ҳаёти ту ай ту мерам ай зиндаги серам ай зиндаги серам ғамамонди мада хотира бугу чӣ базади даи дилтира и хости ту буд масти кардӣ акуда пасти зади ғамамонди мада хотира бугу чӣ базади тира хости ту буд масти кардӣ акуда пасти зади